бізнесиҷӣ тақдим мекунад. беҳтарин ситатаҳо аз Брюс Ли. Брюс Ли бузургтарин усули санъати муборизаҳои омехта, актёр ва режиссёр ки бо шарофати маҳорат, истеъдоди нотакрор ва фалсафаи зиндагиаш қаҳрамони ҷаҳони муосир гашта миллионҳо мухлисони худро дар рӯи ҷаҳон пайдо кард. агар шумо ҳаётро дӯст доред, вақтро беҳуда сарф накунед, зеро вақт чизест ки ҳаёт аз он сохта шудааст. хушбахт касе нест ки беҳтаринҳоро дорост, балки касест ки ҳама чизи беҳтаринро мегирад аз он чизҳои доштааш. душмани асосии ман ин худи ман ҳастам. дӯстони ҳақиқӣ ба мисли алмос ҳастанд, қиматбаҳо ва нодир. дӯстони номӣ мисли баргҳои тирамоҳӣ дар ҳама ҷо вомехӯранд. агар шуморо танқид кунанд, пас шумо ҳама чизро дуруст мекунед, зеро одамон ба шахсони оқил ҳамла мекунанд. мулоимро шикастан номумкин аст, бешакро нест кардан намешавад, холигиро маҳдуд кардан имконнопазир аст. танҳо машқҳои мунтазам ва аз таҳти дил дар санъати ҳарбӣ умри дароз ва хушбахтӣ меорад. танҳо он чизеро истифода баред ки воқеан кор мекунад ва аз ҳар ҷое ки меёбед бигиредаш. ман наметарсам аз касе ки 10 000 зарбаи гуногунро меомӯзад. ман аз касе метарсам ки як зарбаро 10 000 маротиба меомӯзад. бояд мустақилона роҳи ҳақиқиро ҷустуҷӯ кард, то аз нуқтаи назари каси дигар ё ягон китоб вобаста набошад. шармандагӣ ва худнамоишдиҳӣ чунин мебинанд шӯҳратро заифон. хашмгинӣ шуморо ба зудӣ беақл мекунад. муҳим нест ки шумо чӣ қадар оҳиста меравед, муҳим он аст ки шумо намеистед. барои дар айни ҳол зиндагӣ кардан бояд ҳодисаҳои дирӯзаро фаромӯш кунед. ба вазъият нигоҳ накарда ман имкониятҳоро эҷод мекунам. мо худамон мушкилотҳо, монеаҳо, комплексҳо ва чаҳорчӯбаҳо мебофем. худро озод кунед, нафаси озод гиред дар ҳаёт ва дарк кунед ки шумо ҳама чизро карда метавонед. муаллим ҳақиқатро ифшо намекунад, вай роҳнамои ҳақиқат аст. он чизе ки ҳар як донишҷӯ бояд худаш кашф кунад, муаллими хуб ин катализатор аст. хиратманд метавонад бештар биомӯзад аз саволи беақлона нисбат ба ҷоҳил аз ҷавоби оқилона. калиди ҷовидонӣ дар зиндагӣ ин дар аввал зиндагии шоиставу сазовори хотира аст. шумо ҳамаша метавонед хатогиҳои худро бахшед дар он ҳолате ки ҷасорати эътироф кардани онҳоро дошта бошед. танҳо шахси арзанда танҳо меистад. аксарат аз паси гурӯҳҳо мераванд ва ба он тақлид мекунанд. мисли об ҳаракат кун, монанди ойна ях кун ва мисли акси садо ҷавоб деҳ. ман муаллим нестам, ман танҳо ба шумо дар омӯзиши худ кӯмак мекунам. тахтаҳо ва хиштҳоро зада шикастан ин кори маккорон аст, чунки тахта ҳеҷ гоҳ бақия намедиҳад. дар бораи чизе фикр мекунед, ҳамон мешавед. ба ҳадаф расидан шарт нест, баъзан ин танҳо яксамтӣ ҳаракат аст. баҳс кардан бефоида аст ки шуморо бештар ҷалб мекунад. як барг ё сохтори поя ё зебогии гул ба реша нигаред ва шумо зебогии гули шукуфонро қадр хоҳед кард. фаромӯш накун дӯстам ки умр барои ҷамъ кардани кибру ғурур хеле кӯтоҳ аст. аз ин рӯ хурсандона ба нақша гиред, ҳадаферо ва аз пай амалӣ карданаш шавед.